ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. рушди соҳибкорӣ дар кишвар ки ба пешрафту дастовардҳои афзоянда боис шудааст, аз иқдомоти шоистаи ҳукумати мамлакат ва ғамхориву дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳибкорон мебошад. Дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон низ ҷиҳати беҳтарсозии хизматрасонӣ дар маҳал соҳибкорони ватанӣ саҳми назаррас мегузоранд. Тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар баробари ташаббус ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати вусъати созандагиву ободониҳо инчунин саҳми соҳибкорон ва аҳолии кишвар низ дар беҳтарсозии вазъи инфраструктури кору хизматрасонӣ дар маҳал назаррасу арзишманд мебошад. ба фаъолият оғоз намудани боз як маркази савдову хизматрасонӣ дар маркази ноҳия ки дар партави сиёсати созандаи ҳукумати кишвар ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи роҳбари давлат нисбат ба соҳибкорон амалӣ шудааст, нишони возеҳи дарки масъулияти ватандӯстона, иқдомоти шоиста ва саҳмгузории соҳибкори ватанӣ баҳри ободиву беҳтарсозии сатҳи хизматрасонӣ дар маҳал дониста мешавад. дар расми ифтитоҳи маркази савдои маҳсулоти қаннодӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва як зумра фаъолону сокинони маҳаллӣ иштирок намуданд. мақсад аз таъсиси чунин маркази савдо ки маҳсулоти гуногуни қаннодиро бо сифати баланд ва ҳам дархости муштариён бо шаклу услуби муосир омода ва пешниҳод мекунад, фароҳам сохтани ҷойҳои нави корӣ бо назардошти муҳайё намудани шароити муосири хизматрасонӣ инчунин саҳм гузоштан дар ободии як гӯшаи ватан мебошад. таъкид шуд ки давра ба давра бунёду ба истифодадиҳии чунин марказҳои гуногуни хизматрасонӣ дар ноҳия гувоҳи рушди соҳибкорӣ дар мамлакат буда, иқдоми мазкур аз ташаббусу саҳмгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар татбиқи сиёсати ҳукумати кишвар мебошад. дар заминаи фароҳам гардидани ҷойҳои нави корӣ ҷиҳати баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон низ мусоидат менамояд. дар заминаи дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Фархор аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва марказҳои гуногуни хизматрасонӣ бунёд шуда истодааст. мо сокинони ноҳияи Фархор хушҳол аз он гаштем ки инавбат дар маркази ноҳия чунин маркази савдо ва хизматрасонӣ ба фаъолият оғоз кард ва мо ҷавонон соҳиби ҷойи кор гаштем. баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаи миллии 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Фархор аз маҷмӯи 435 иншооти гуногун таъиноти бунёдшаванда дар соли 2022 61 иншоот, соли 2023 82 ва соли 2024 91 иншоот сохта мавриди истифода қарор дода шуда, дар соли 2025 бунёди 61 иншооти дигар нақшагузорӣ гардида, корҳои бунёдӣ бо маром ҷараён дорад. тибқи маълумот аз шумори умумии иншооти сохташавандаи ҷашнӣ дар ноҳия беш аз 80% бо саҳмгузориҳои соҳибкорони ватанӣ амалӣ гардида истодааст. мувофиқи ҳисоботи омории ноҳияи Фархор дар ҳудуди ноҳия 38 адад корхона коргоҳи истеҳсолӣ сохта ба истифода доштааст ки айни замон пурра фаъолият карда дар зарфи 4 соли охир 8 адад корхона коргоҳ ба истифода доштааст ки дар маҷмӯи 38 адад корхона коргоҳи бунёд шуда ба фарогири 2500 шаҳрвандон бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. дар робита ба вусъат бахшидани тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор вобаста ба дастгириҳои соҳибкорон ва саҳми онҳо дар таъмини шароити инфраструктури кору хизматрасонӣ дар маҳал тибқи нақшаҳои тасдиқ гардида пайваста чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Фархор, ахбор. дар сиёсати давлату ҳукумати Тоҷикистон танзими муносибатҳои меҳнатӣ, рушди бозори меҳнат ва бо шуғл таъмин намудани аҳолӣ мавқеи асосӣ дорад. дар ин замина дар ноҳияи Шуғнон ба масъалаи касбомӯзии ҷавонон ва таъмини онҳо бо шуғли пурмаҳсул тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. танзими муносибатҳои меҳнатӣ ба касбомӯзию шуғли пурмаҳсул фаро гирифтани шаҳрвандон яке аз ҳадафҳои меҳварии ҳукумату давлат маҳсуб ёфта. барои беҳбуди бахшидани фаъолият дар ин самт пайваста тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешаванд. дар паёми навбатӣ низ ба ин масъала мароқи зиёд зоҳир гардида таъкид рафт ки овло дар кишвар 62 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ аз рӯи 97 ихтисос ва 5 маркази таълими калонсолон бо 41 филиал ва 21 намояндагӣ аз рӯи 93 касб кадрҳои коргарӣ тайёр мекунад.
мекунад. дар партави чунин нуқтаҳо дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба масъалаи васеъ намудани бозори меҳнат, ба шуғли пурмаҳсул ҷалб намудани касбомӯзон ва таъмини бекорон бо ҷойи кор таваҷҷӯҳи махсус равона гардида дар соли 2024 1403 нафар барои пайдо кардани ҷойи корӣ муроҷиат карда, 74 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд ва 200 нафар ба касбомӯзӣ роҳхат гирифтанд. соли гузашта яъне дар маркази таълими калонсолони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шуғнон ва инчунин шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне дар масъалаи ба касбомӯзию забономӯзӣ фаро гирифтани шаҳрвандони бекор корҳои зиёде ба сомон расонида шуданд ва маркази таълими калонсолони ноҳияи Шуғнон дорои яъне бинои замонавӣ, таҷҳизоти замонавӣ ва синфхонаҳо мебошад ки ҳамасола ба ин марказ касбомӯзони зиёде фаро гирифта мешаванд. дар самти барномавӣ дар ҳамкорӣ бо шуғли аҳолӣ 200 нафар касбомӯзони яъне шаҳрвандони бекор ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта шуданд. дар самти худмаблағгузор бошанд 202 нафар шаҳрвандон ва инчунин дар самти шаҳодатномакунӣ бошад 93 нафар шаҳрвандони ноҳияи Шуғнонро мо бо шаҳодатномаҳои тахассусӣ яъне таъмин кардем. ҷиҳати тақвият бахшидани бозори меҳнат дар ноҳияи Шуғнон давоми як сол 8 маротиба ярмаркаи ҷойҳои корӣ бо пешниҳоди 349 корҷӯй баргузор карда шуданд. аз ин шумора 74 нафар бо кори доимӣ таъмин шуда, 200 нафар ба касбомӯзӣ роҳхат пайдо карданд. барои рушди соҳибкории шахсони бекор ба 69 нафар маблағи зиёда аз 242 000 сомонӣ қарзои имтиёзнок дода шудааст. масъулони соҳаи меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳияи Шуғнон баҳри амалӣ намудани дастури пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ислоҳоти ҷиддӣ аз навсозии низоми таълим ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии марказҳои таълими калонсолон саъю талош намуда барои заминаи мусоид фароҳам сохтан барои касбомӯзӣ ва шуғли пурмаҳсул аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода хоҳанд бурд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Шуғнон, Ахбор. соли 2024 дар шаҳри Бостон 59 коргоҳу корхонаи саноатӣ ба маблағи 759,7 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. соли гузашта дар шаҳр бо саҳми соҳибкорон 4 корхонаи нави саноатӣ ба кор дароварда шуд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. зиёд намудани ҳаҷми маҳсулот, таъмини рақобатнокӣ, ташкили ҷойҳои корӣ, таҳияи омилҳои ҳавасмандгардонӣ барои ҷалби сармоягузорӣ, таъсиси кластерҳои саноатӣ ва бунёди корхонаю коргоҳҳои нав аз ҷумлаи вазифаҳоест ки дар барномаи саноатикунонӣ бо суръати кишвар дарҷ гардидааст. бо иҷрои пурраи ин вазифаҳо Тоҷикистон аз кишвари тавлидкунандаи ашёи хом ба истеҳсолкунандаи маҳсулоти ниҳоӣ табдил меёбад. бо ин мақсад дар шаҳри Бустон коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд гардида маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ зиёд мешавад. дар раванди бунёду ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ саҳми соҳибкорон назаррас аст. тибқи маълумот имрӯз дар 59 коргоҳу корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон зиёда аз 60 намуди молу маҳсулот истеҳсол карда мешавад ки аксари он воридоти васкунанда ва ба содирот нигаронида шудааст. дар зиёд гардидани ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ ҳиссаи корхонаи истеҳсоли профил ва қубурҳои металлии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофар ки аз соли 2022 инҷониб фаъолият дорад назаррас мебошад. корхона бо саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ ба кор дароварда шуда дорои дастгоҳҳои муосири истеҳсолӣ аст ва имкон дорад дар як моҳ 350 тонна маҳсулоти тайёрро пешниҳоди харидорон намояд. ҳоло дар ин корхона 33 намуди профил ва 14 намуди қубурҳои металлӣ истеҳсол карда мешавад ва зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардидаанд. корхонаи фаръии зари суғд ки қаблан коргоҳҳои заргарӣ, қолинбофӣ ва дузандагиро ба кор дароварда буд, соли гузашта бо таъмиру навсозии як бинои кӯҳнаю фарсуда истеҳсоли пойафзолро низ ба роҳ монд. дар ин корхонаи нави саноатӣ 20 нафар бо кори доимӣ таъмин шуда ҳоло 50 намуди пойафзол истеҳсол карда мешавад. иқтидори солонаи корхона истеҳсоли то 60 000 ҷуфт пойафзолро бо андозаҳои гуногун ташкил медиҳад. корхонаи истеҳсоли мех ва мехҳои печони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷфилис ҳам бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ таъсис дода шудааст. дар ин корхона дар як моҳ тақрибан 600 тонна мех ва мехҳои печон бо шаклу андозаҳои гуногун истеҳсол карда мешавад.
корхонаи истеҳсоли коғази ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дурахшон Бустон ҳам фаъолияташ назаррас буда дар як моҳ 20 000 дона сачоқчаи хушк ва 360 000 дона коғази ташноб истеҳсол менамояд. ин ҳам дар ҳолест ки қаблан талаботи бозори дохилӣ бо ин ду навъи маҳсулот аз ҳисоби воридот қонеъ карда мешуд. шӯро аз соли 2017 то инҷониб дар шаҳри Бӯстон ва ҷамоати шаҳраки Палос бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 22 адад корхонаҳои саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. дар соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 750,7 миллион сомонӣ таъмин гардид, ки нисбат ба соли 2023 86,1 миллион сомонӣ ё худ 15% зиёд таъмин шудааст. дар шаҳри Бӯстон барои таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ва дар ин замина афзоиш бахшидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот имконият бештар аст. соли 2024 дар шаҳри Бӯстон 4 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ ба кор дароварда шуд. дар назар аст ки соли равон дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи ҳамаҷонибаи ҳадафи стратегии саноатикунонии босуръати кишвар дар шаҳри Бӯстон боз 4 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад, ки яке аз он корхонаи забҳи паррандаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Анко Инвест аст, ки имрӯзҳо корҳои сохтумонӣ бо маром идома дорад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани ин маҷмуаи бузурги саноатӣ 350 нафар бо ҷои кор таъмин гардида, дар баробари забҳи парранда ҳамзамон банду басти маҳсулоти нимтайёр аз гӯшти мурғ ва истеҳсоли ҳасиб низ ба роҳ монда мешавад. Абдулваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. бо мақсади манфиат овар будани соҳаи кирмакпарварӣ дар вилояти Хатлон корҳои назаррас амалӣ мегардад. тибқи иттилоъ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят мавзеъҳои муайян барои парвариши ниҳоли дарахти тӯд ҷудо гардида, кишоварзон навъҳои санҷидашудаи ин дарахтро парвариш карда истоданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус омода гардидааст. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва сарсабзу хуррам гардондани ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон бо иштироки масъулини вилоят маъракаи ниҳолшинонӣ доир карда шуд, ки дар он кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони маҳаллӣ иштирок намуданд. бо мақсади амалӣ гардонидани барномаи давлатӣ оид ба кабудзоркунии ҷумҳурӣ то давраи соли 2040 дар ноҳияи вахш бо ҷалби сокинону хоҷагидорон корҳои сабзу хуррамгардонӣ ҷараёни тоза дорад. сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва хоҷагидорону масъулини соҳаи дахлдор дар шафати роҳи назди дайри будоии Ажинатепа, ки меҳмонону сайёҳони зиёде ба тамошои ин макон меоянд, ниҳолони ҳамешасабз шинонида шуд. вобаста ба корҳои сабзу хуррамгардонӣ дар ноҳияи вахш тибқи нақшаи муқарраршуда 25 000 ташкил медиҳад. то имрӯз 18 510 адад ниҳолҳои сояфкан ороишӣ ҳамешасабз шинода шудааст, ки 74% нақшаро дар бар мегирад. тибқи нақша имрӯз дар ҷамоати шаҳраки Киров 500 адад дарахтони ҳамешасабзи сӯзанбарг ва дар масоҳати 5 гектар дарахтони тут шинода мешавад. бо мақсади манфиатовар будани соҳаи кирмакпарварӣ дар вилояти Хатлон корҳои назаррас ба анҷом расонида мешавад. тибқи иттилоъ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят қитъаҳои алоҳида барои парвариши ниҳолони тут ҷудо гардида, хоҷагидорон навъҳои санҷидашударо парвариш карда истодаанд. дар ҷамоати шаҳраки Зарнисори ноҳияи вахш ҳудуди 5 гектар замини омодагардидаи кишоварзон барои парвариши тутзор нигаронида шуда, мувофиқи маслиҳати мутахассисони соҳа бо фарогирии наздики 30 000 ниҳолони тут шинонида шуд, ки дар ояндаи наздик дар рушди кирмакпарварӣ мавқеи муайян мегузорад. дар идома дар ноҳияи вахш бо масъулини филиали муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар вилояти Хатлон дастур дода шуд, ки ҳарчи зудтар мушоҳидаҳои имрӯзаро оид ба муайян намудани минтақаи тухмгузории малах ба анҷом расонида, инчунин мавзеъҳоро дар шаҳру ноҳияҳои вилоят муайян намоянд ва дар самти омода кардани техникаву мошинолот ва захираи заҳрхимикатҳо тадбирҳои зарурӣ андешанд.
маъракаи кишти асосии картошка дар ноҳияи Қубодиён бо вусъат идома дорад. Кишоварзони бо таҷрибаи ноҳия дар баробари истифодаи хоҷагиҳои кишоварзӣ ҳамчунин ба бунёди гармхонаҳои замонавӣ оғоз намуда, аз ин ҷиҳат низ манфиати зиёд ба даст меоранд. Самандар Шоев ва Искандари Саид дар ин хусус гузориш омода намуданд. кишоварзони ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон баробари холӣ гардидани заминҳои кишшаванда аз ҳосили зироату сабзавот имрӯзҳо кишти асосии дигар маҳсулоти кишоварзиро ба роҳ мемонанд. Кишти картошка дар ноҳия дар майдони 367 гектар пешбинӣ гардида, то имрӯз 300 гектари он анҷом дода шудааст ва дар дигар хоҷагиҳо ин маъракаи муҳими саҳроӣ ҷараён дорад. Хоҷагидорон ҳамасола тухмиҳои серҳосилу ба минтақа мутобиқи картошкаро ворид намуда, аз майдонҳои кишт ҳосили фаровону хушсифат ба даст меоранд. натиҷаи заҳмати рӯзафзуни деҳқонон аст ки бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти ниёзи аввалия дар ҳама фаслҳои сол таъмин мебошад. хоҷагии деҳқонии Азамат Абдураҳмонови ноҳияи Қубодиён дар истеҳсоли маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ саҳми назаррас дошта, соласол деҳқононаш бо ба роҳ мондани усулҳои ҷадиди кори хоҷагидорӣ маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ба даст меоранд. 5 سال میشود ما همین گرمخانه را بنیاد کردیم. در اینجا زیاده 20 نفر جای کار تامین شده است. همه دار بادرینگ کشت میکنیم. حاصل خوب گرفته همین بازار را تامین میکنیم. аз соли 2021 ин ҷониб дар хоҷагии мазкур дар масоҳати 1 гектар замин гармхонаи инноватсионӣ бунёд карда шуда, дар он парвариши помидору бодиринги барвақтӣ ба роҳ монда мешавад. тавре иттилоъ дода шуд, аз ин гармхонаҳо то 4 маротиба ҳосил ба даст меоранд. дар ноҳияи Қубодиён майдони умумии корами обӣ 13076 гектарро ташкил дода, кишоварзон ҳамасола дар натиҷаи меҳнати софдилона ба замин ба дастовардҳои баланди меҳнатӣ ноил мегарданд. имрӯзҳо 98% заминҳои ба кишт нигаронида шуда аз шудгори хушсифат бароварда шудааст ки деҳқонон вобаста ба талабот зироату сабзавоти ба ин айём мувофиқро кишт намуда истодаанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Қубодиён, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед.